салом ба ҳама подписчикои канали Душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо Бобоҷон Саидов. Курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 149 сомони тоҷикӣ мебошад. Дар видеонавори имрӯза беҳтарин мошинаҳои дастгири моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман подписатсия кунанд, зангулачаро зер кунанд ки то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд. беҳтарин видеонавора то охирша тамошо кунед. Дар видео лайк монед, дар комментария фикрҳоятона беаққорат бедашном бародаро нависед. мегзарем ба видеои имрӯза. ин ролик бо ёрии AdinXBet сохта шуд. дар вақти регистратсия дар ҷои промокод Саидов нависед 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. барои ин бонусро гирифтан пурра регистратсияро гузарен, дашотон пил партоен, автоматически бонус ба шумо мегузарад. якум мошини фурӯшӣ Toyota Camry соли бароришаш 2008, объем мотор 2.4, коробка передачаш автоматае, сӯзишвориш бензини холия, 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка дора, кондитсионер ҳамаша дора. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, чхеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 75000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 500,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сарпарас видеороликои мо ҳамеша як исбет мешавад ки силкаш дар описани видео. ай шумо як дастгирӣ ҳамун силкада биброен бародари худаш дастгирӣ мешавад. дуюм мошини фурӯшӣ Mercedes сечка объемни соли бароришаш 1998, объем мотор 2.8, коробка передачаш автоматае, сӯзишвориш бензин, газай, ҳама ҳуҷҷатош 1 сола муҳлат дора, нав кардагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чхеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 75000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 500,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад, алиш ҳам мешавад ба ягон хундаи тоқсан. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra бечка соли бароришаш 2000, объем мотор 1.616, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин, газай, 1 сола ҳуҷҷат дора, автопилот, обогрев, кондитсионер ҳамаша дора, 100% кор мекунад ҳамаш. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархш бошад 33000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 220000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21014. бисёр бародаро дар комментария 014 нависта буданд. ина бародаро марҳамат. соли бароришаш 2008, объем мотор 1.6, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин, газай, ҳама ҳуҷҷатош 1 сола муҳлат дора. мошин ягон расход надора, мешинӣ фақат ҳайш мекунӣ. молодёжни кардагиай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 25000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 166000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel
астраҷи караван соли бароришеш 2000 объёматор 1.6 коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, яксола ҳуҷҷат дора. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дар суратош дида истодаед. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи гулистони Қайроқум. Нархаш бошад 40,000 сомони тоҷикӣ мебошад. Бо рубли ҳозира гардонем 266,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ Мерседес Сечка Простой соли бароришаш 1995, объёматори 1.8, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, 6 моҳа ҳуҷҷат дора, 4 дар электропакет. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархаш бошад 35,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 234,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Дайву Тико соли бароришаш 1997, объёматор 0.8, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, яксола ҳуҷҷат дора. Мошин ягон расход надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 16500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 110,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Дайву Матиз соли бароришаш 2004, объёматор 1.3, коробка передачаш автоматай, сӯзишвориш бензин газай, яксола ҳуҷҷат дора. Мошин ягон расход надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. нархаш бошад 28,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 188,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Opel астраҷи караван соли бароришаш 2003, объёматор 1.8, мотораш зефира задагиай, мотори зефира, ҳама ҷош нав кардагиай, вагонворӣ. мошин ягон расход дигар надорад. чӣ хеле ки шумо дида истодаед, вагонаш кардагиай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 60,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 400,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
دهم ماشین فروشی اوپل خچیبک سالی براری 6998 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензин газай ҳама ҳуҷҷатош 7 моҳи дигар муҳлат дорад кондисионер дорад дари пеш электропакетай сиди салонай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 38 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 255 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. 11 ماشین فروشی اوپل خچیبک سالی براری 6992 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензини холияй яксола ҳуҷҷат дорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нархш бошад 15 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 100 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. хайр бародаро аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад то видеои оянда хонободу сарбаланд бошед.